Ассалому алайкум тамошобинони арҷманд. Дар остонаи соли нави 2020 нашри нахустини барномаи иттилоотии милитсия хабар медиҳадро аз фаъолияти милитсияи суғд манзури шумо менамоем. Бо тамошои барномаи имрӯза оиди ошкорёбии ҷиноятҳои вазнин ва махсусан вазнин, ҳамчунин коргузории милитсия дар самти пешгирии кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ маълумот гирифта аз қудрати қонун ки афроди ҷиноятпешаро сархам гардонидааст огоҳ хоҳед шуд. дар студияи Акбар Шарифӣ имрӯз дар барнома тамошо кунед. куштор дар заминаи муноқишаи оилавӣ дар шаҳри Истаравшан. боздошти роҳзани ниқобпӯш. чорводуздӣ бо истифода аз сабуграф дар ноҳияи Айнӣ. мусодираи маводи мухаддир аз се сокини вилоят. шаҳри ин ва дигар самтҳои фаъолияти милитсия дар барномаи милитсия хабар медиҳад. шаҳри пурраи хабарҳоро аз натиҷагирии фаъолияти мақомоти милитсия дар соли 2019 оғоз менамоем. маҷлиси ҷамъбастӣ бо иштироки роҳбарони шуъбаву хадамот ва ҷузъу томҳои вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд санаи 9 январ баргузор гашт. тавре таъкид рафт дар давраи ҳисоботӣ 5536 ҷиноят ба қайд гирифта шуда ошкорнамоӣ наздик 93%-ро ташкил медиҳад. давоми соли 2019 дар ҳудуди вилояти суғд аз тарафи кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ва прокуратура 5536 ҷиноят ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 202 ҷиноят зиёд буда ошкорёбии 5241 тои он таъмин гардидааст. ин нуқтаро сардори раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти суғд Қудратулло Назарзода дар ҷанбаҳси солонаи фаъолияти оперативии хизматии мақомоти милитсияи минтақа таъкид кард. ҷаласаи ҷанббастӣ бо иштироки муовини вазири корҳои дохилӣ Абдулло Навҷувонов, сардорони шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ, ҷузъу том ва масъулини бахшу хадамотҳои мақомот дар шаҳру ноҳияҳои минтақа дар маҷлисгоҳи раёсат баргузор шуд. дар ҷараёни ҷаласа бурду бохти фаъолияти оперативии хизматии милитсияи суғд дар самтҳои вазъи ҷиноятсодиркунӣ, ҳифзи тартиботи ҷамъиятӣ, мусодираи маводи мухаддир, ошкорсозии ҷиноятҳои таъсири васеъи ҷамъиятӣ дошта, ҷиноятҳои солҳои пешин содиршуда, фаъолияти тафтишотию маъмурӣ, пешгирии кирдорҳои зидди ҳуқуқӣ дар байни ноболиғону ҷавонон ва дигар паҳлӯҳои фаъолияти милитсия мавриди баррасӣ қарор гирифт. риояи қонуният ва интизоми хизматӣ дар байни ҳайати шахсӣ низ дар ҷаласа таҳлилу баррасӣ ва барои бартараф кардани омилҳои мусоидаткунанда дастур дода шуд. дар қисмати дуюми машварати ҷамъбастӣ муовини вазири корҳои дохилӣ натиҷаҳои оперативии хизматии шуъбаҳоеро ки дар фаъолияташон камбудӣ ҷой дорад муҳокима намуда сардорони шуъбаҳои вазорати корҳои дохилӣ ҳисобот доданд. талаботи ягона аз кормандони мақомоти корҳои дохилӣ ки дар рафти ҷаласа таъкид гардид ин хизмати содиқона ба халқу ватан, пешгирӣ ва мубориза бар зидди ҷинояткорӣ, таъмини амнияту субот дар ҷомеа мебошад. ҷаласа бо вазифагузориҳо барои 3 моҳаи 1 соли 2020 ҷамъбаст гардид.